хушхабар, шахсоне ки мехоҳанд ба 500 рубл тақдири худро бисанҷанд, канали Tajik Wolf барои ин нафарҳо конкурс эълон мекунад. Дар конкурси мазкур 10 Samsung A10, 10 Redmi 8, 5 дона ноутбуки замонавӣ, 30 конверт бо 3000 рубли ва 2 мошин. Марҳамат, рақамҳои картаи Сбербанк ва номери WhatsApp канали Tajik Wolf муроҷиат намоед ва бахти худро бисанҷед. من خیلی نکنم فقط یک اتلانتای او رفته نما شبگوی از بولا یک تقدیر هست و تا جواب ندارم اما هم نمیدونم من میدونم جواب شد من ترا گذاشتم ответ сюда ну ты правильно вопрос задая бача ما ира بدونم салом дӯстон, агар шумо аз рехтани мӯи сар азият мекашед ё ин ки ришатонро ғафз кардан мехоҳед, дар бадани шумо сафедшавӣ пӯст ба назар мерасад, ё ин ки худро фарбе ё хароб кардан мехоҳед ва аз бӯи бадан халос шудани ҳастед, пас ба шумо гиёҳҳои табиӣ аз софсавдо кӯмак мекунад. Доставка ба Москва ва дигар шаҳрҳои Русия. Рақамҳо дар зери навор ва рӯи экран. салом алейкум бародаро, барномаи нави моя дар канали Тоф ТВ меҳмони яками мо Лола ҳастай. ама мешиносаша Лола дар шартҳои мо ози хай шинос ё бурга шинос мекунем барои тамошобино. То дар 5 савол метаҳем, саволое ки бояд бидонӣ кам, хали саволай бе варианта. Агар надони сари ҳар як надонистанад, то як сирта гап мезанед ҳамҷа, сире ки ҳақиқат дошта бошад. дар ҳеҷ ҷо гуфтагӣ нестам, сирта ҳамҷа гап мезанед, дар ҳар як ҷавоби нодуруст. Якум савола битим та. Саула я бор ба тоҷикӣ мегӯм, бояд бурга хушрӯтар фаҳм ба русӣ мегӯм. Шуничи? Хорошо. Калимаи палто. Ҳамун палто ба бисёр палто ба русӣ чӣ гуфта мешавад? Яъне как будет слово палто ва множественном числе? Польта. Да. Чӣ кади гуфтӣ? Польта. Польта. ҷавоб даниха? Да. Мутаассифона ҷавоб нодуруст аст. Полти мешавад. Полти? хай ин камтар амхе калая то метия ин непонятно польта меган амхали мешавад не дурустиш полти мешавад. барои ҳамун якум саволи мо нодуруст ҷавоб доде хоҳиш мекунем як сиртона гап занем. пурс чӣ савол дорӣ? ман хай ягон шуд саволи то буро буда маҷнун сироити чия? ман надорам ман сир намехӯрам ягон сир надорам худ чӣ ягон чизе ки шидагиай бояд гап занем ко дар публика дахил ҳастай намедонам чӣ гап шидагиай дар любой ситуация любой вақта сир именно сир бошад хел баҷо бошад аммо бояд гап занем ягон чиз дахотир аст намедонам охи ман блин дахотирам нест дахотирам ира фақат ман медонистам ҳамун продюсер короче мо хонаи Акмал Ҷумаев рафта будем баъди сёмкаи кино буд баъд рости гап гӯш намонда будем сосиска гирифта будем ҷӯшонда иста будем ки сосискаро дар рӯи пол меғалтонем наметонем шақабта ба вилка ҷар меша баъд дар як угл меҷихем мегирем дар дуни ҳамун тарелка менем ҳамун сосискаро бо Акмал хӯрда будем ира мо ҳам хена гуфта будем то ҳозира дахотир ман се ба Акмал қиртиқдар шида буд гуфт блин қиртиқом дар кардам баъди ҳамун сосиска аммо хай нагуфтем ҳалати да буд ки бо дринк шуд ҳалати да мо дахотир мо дикаса ҳамуро ба вилка сур карда будем. хоб қабул дигин саволи мо дар ҷаҳон ҳама давлати калонтарин намедонем ҷо Россия хоб ира ҳама медонад дигим давлати калонтарин дар дунё дигимаш вариант надора намешавад бур бигиран дар чиётае ку хеле вариант хеле Канада боварӣ дорӣ? Америкаам калона, Хитоям калона. Ман Хитой да намедонам. Кабта Канада да будам. Хай думаю, что это Канада. Ҷавобта аниқа меявад. Алиш накун. Хубарим. Ҷавоб дуруста давлати ҳама калонтарин дар ҷаҳон дуюм ҷомеъшудагӣ Канада. Раҳмат калон шумо 20 сомон шудед ин андоз мебро.
саволи сеюми мо лола первый президент СССР. агар мехоҳед дар шодтон 30 сомон кор кунед дар ссилкаи зери видео буда медурем регистратсия мекунем записи экрана карда дар ҳамин рақамҳо равон мекунем ай худат боварӣ дорӣ беҳтарин шансҳоро барои ту паримаш метиҳад. Но шабгу я забыла, як тақдир ҳаст, ва та ҷавоб надодам. Бе, ну, он омон шабгу як забыла. Сталин буд, Ельцин буд, не Ельцин, баъд у Горбачёв ҳамаро риқати вай. Буд тай дига буд ку? Ну, я тай дига буд ку? Бе, тақдир беҳози. Азбе. Сталин оно мӯйлавдор буд, мӯй сар дошт. У кал буд, тори сараш кал буд. Ҳамаро матч ки мекард? Ҳамаро матч мекард. Ком президент у Брежнев буда ба фикрам. Я президент буд. Ҳамаро матч мекард мегашт да СССР. Горбачёв? Аниқ ҷавоб аниқ. Хар хел накунам мой. Ба гуфти якум президент СССР. Горбачёв. ҷавобтон дуруст аст. Ой, қалиб моро. Соҳиби 40 сомон шудед. Лола асе саволи мо дар ду савол дуруст ҷавоб додӣ. Яъне президенти якум президенти як президент дошт СССР, ҳам Горбачёв буд, ва ҳам Горбачёв СССР-ро распад кард. Мегӯм ку ташаммуро байрон Чорум саволи кардам. мо какое государство больше нет на карте мира? Агар ма бигӯм Атлант, не намеги? Хай вариант есть? Барои ки бисёр охи. Судан, Чехословакия, Сомали, Северная Корея. Мен хел мекунам фақат як Атлантай орафта. Вақт рафтаст. Сомали хел мекунам ҳар оли аста. Хай майли была не была, ман намедонам. Иному хел мекунам. Иному якам гуфти ки буд? Судан, Судан, Сомали, богҷо? Северная Корея. Ҳастай вай бихел мекунам. Ё нестай? Бокиҷи. Не ҳастай, хай маълум Ача нест. бу. Судан? Ман намедонам. Ман намедонам. Ман медонам ҷавоб шав. Ту дар. Ман тра гуфтам ответ Судан. Тамом, мутаассифона ҷавоб надуруст аст. Ҷавоб Чехословакия. Ай, нагуфти. Ту ман аксияташ ози гуфти, диди? Ма ҳар Ты не человек. Ман дуюм бор пурсидам, нагуфти. Чехословакия неста, астай ку? Чехия же есть. Тақсим кардам шуд. Ну ты правильно вопрос задая, бача. Ман ира медонистам. Пеш ном. Господи. Пеш ҳамин ном буд, гирифтам дитта кардам. Хайти мара мефти кадом давлата номша ди булак кадар матра ҷой Не, кадем. кадом бози нестай ҳамин чиз ҳамин. Хулоса. Ман хокам вообще меса диди ман якум дар калом Атлантика омад. Хокам Атлантика. Атлант то есть. Хай якта сифона жадам. Бо чӣ бугум? Ман намедонам. Даст чора бодрин накунам. Чӣ? Ами як сири буд ки бечора Акмал намедонист, то озира намедонист ки ман вай очко кардам. Мо диказ будем хай. Чӣ сир бугум? Ман надорум хел мекунам дига ягон секрет. Ягон дар бораи рептиҷи, ҳадибачӯ рептиҷи ягон одаме ҳаст ки тра ягон чӣ гуфтаг. Ай бачӯ не рептиҷи мумкин тра ягон чӣ гуфтага ҳеч ка байнда намедонам. Мумкин то буду дагар нест. Будагия ки буд? Хай братан хафа нашавам мегӯм. Да каки наомадагӣ будам. Хай мара доди худо Фаридун ё пешакӣ медонистам, ман давно их знала, как говорят. А дигароша не, как омадам, короче онҷо кор мара гирифта будан. Фаридун кор Фаридун карда буд. Баъд я буда хутим аста, нему чӣ буд номаш? То хонаро провожат карда рафт ами бура арӯсш нақл кард. Баъд хона рафтем ки да имо дигар чӣ тамомара мегӯм. Ҳачим тари. Чӣ гуфта кардем? Ман духтари хушро бинем, ман дигар наметавонам, короче хапида туда шуда. Гуфтам хай кора везе буд. Хай намегӯм шахватин. Хоб, хай ягон чӯрои ки нагуфта боша ба хайра. Хуш медонам. Вола да 4 савол дар 2 саволи мо дуруст ҷавоб додем. Хоҳиш мекунем камера нигоҳ кунед. Панҷум саволи мо ҳамияе ки
кадом аз ин аз ҷавоб мегӯм вариант дора кадом аз ин ҷавобҳо столица ҳисоб намешавад яъне пойтахт ҳисоб намешавад какая столица тут лишняя Стамбул Пекин Токио Багдад Багдад лиш ай ҳамин чорта кадомиш пойтахт ҳисоб намешавад я бургав гу Стамбул Пекин Токио Багдад мара бигӣ ягонташ хел мекуну нумо охиронгиша гуфтику Багдад гуфтам ку охиронгиша гуфтику гуфта Багдад столица нест Багдад да хотир ман нест хиёл мекунам не хоб ҷавоб шумо ҳамин я бурга бе як секунд бевли Стамбул Пекин Токио Багдад Токио даг ҷавоб Пекин Айфтера Токио Япония Стамбул Багдад ма Багдад мегӯм хел мегӯм Багдад хел мекунам мо хай была не была Хай ҳамин ҷавоб тупанула ладно ничего хоб ҷавоби шумо комилан нодуруст столицаи Стамбул ҷа ҷавоб дуруст Стамбул аст 3-4 сол мешавад ки мумкин зиёд шуда бошад нест столицаи Турция Анқара штага ҳамин сол ҷавоби дуруст ҷа Стамбул буд ма тоҷра Стамбул мегӯм Хай чизаки Австралия. Чему нагира лично ништам. Карпада. хай хонда бош ки даёд листа рафта бош то ист амуро абгу нарафтам оли бо ягон чи дигу наведон охир яъне та бо ки чӣ гуфта гета аҳа наведон охир ти ма наведон ма дига секрет надорам хиёл мекунам бо чи секретит бугум як секрет буд ки ма дар як офис кор мекардам ҳамкорӣ мекардем ягон вақте мешуд ки хай во время съёмки чихела хай ба сарта дод мезанам ва мекам ба ма офис меомадам жостки дискора мегирифту ай пол мебардошт мезадам дар замин ба чиёшон мепарид ба ваё маҷбур мешудам москваро икрам ремонда это я была хел мекардам ки вай хижи вайрон меша не надорам ягон секрет незгия алло не ки мефаҳма хоб раҳмат калом шуқӣ мекунам ула хеле ашта мешиносем якдигара характери ман медонӣ шуқӣ мекунам медонам раҳмат хай барномада иштирок кардӣ 5 савол буд 5 савол 2 саволи мон дуруст ҷавоб додӣ як бургар раҳмат барои барномаи мо чӣ гуфтанӣ маъқул зур проверка на интеллект мне понравилось ход нодуруст ҷавоб додам хай ладно зато теперь буду в будущем знать хайм тари раҳмат ягон каса мехоҳӣ даъват кунем барномада ма даъват кунам шаҳр ва именно ӯ вазифадор нест но ту хоҳиш дорӣ ҳам кас биёяд о бисёр домо биёян сейчас помню кого-нибудь хай ҷонон фарод кунем барои ки как-никак ты ай духтаро сар кардӣ пусть мо духтаро камем блогеро ай дальше ҷонон интересно ӯ чӣ медона ҷонон аждат дорӣ конечно ё мо аждатш кунем не ма аждат мекунам прям аждат кун саломат бошед хоҳиш мекунам ахорат накунед лола гавари духтари зура ман намедонам барои чӣ ахорат мекунед хайр дӯст медорам хушхабар шахсоне ки мехоҳанд ба 500 рубл тақдири худро бисанҷанд канали Tajik Wolf барои ин нафарҳо конкурс эълон мекунад дар конкурси мазкур 10 Samsung A10 10 Redmi 8 5 дона ноутбуки замонавӣ 30 конверт бо 3000 рубли ва 2 мошин марҳамат рақамҳои картаи Сбербанк ва номери WhatsApp канали Tajik Wolf муроҷиат намоед ва бахти худро бисанҷед.